салом дӯстон, сарпарасти шабакаи мо ширкати дорувори даво мебошад. Ширкати даво ба шумо дороҳои бо сифати баланд аз давлатҳои арабӣ ва Туркия пешниҳод месозад. Миноксидил барои баровардани риш ва мӯи сар мебошад. Самюнван бошад барои иштиҳо омадан ва барои вазн гирифтан мебошад. Эпимедиум неопаста барои зиёд кардани қувваи мардинагӣ ва дигар дороҳои гиёҳӣ шумо метавонед аз ширкати дорувории даво дарёфт созед. Доставка ба ҳама шаҳрҳои Федератсияи Россия карда мешавад. Рақамҳо дар рӯи экран. Суроғаи ширкати даво дар шаҳри Москва, кӯчаи Складочная, дом 1, строения 18, падези 8 ва ошёнаи 4 бо ширкати дорувории даво бошед. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Видеои имрӯзаи мо оиди супоридани налог аз шахсиятҳое ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон дар шабакаҳои иҷтимоии интернетӣ кор ва фаъолият мекунанд. Яъне ки блогерҳо да бисёртар тааллуқ дора ба хотире ки айни ҳол тӯли як моҳ мешавад ки тағйир ва иловаҳо ба кодекси андози ҷумҳурии Тоҷикистон ворид карда шуд. Пеш аз фаҳмондан як чиза ба шумо мисол меорам ки тамошобинони азиз, налог супоридан аз вақте ки шахсият кор ва фаъолият мекуна шурӯъ мешавад. Мисол мегирем, агар яке аз шумо дар хонаи шахсии хитон ягон фабрика ҳуй мекунен ё ки ягон корхонаи ҳуй мекунен дар даруни хонатон қарор дорад. Аз ҷумла ба нафароне дахл дорад ки бисёри нафарон мегӯянд оё мо дар дохили хонамон агар сартарошхона кушоем мумкин ё ки сони кушоем мумкин аст. Ҳар чизе ки шумо мекушоен ва аз ӯ кортон даромад мебинен бояд андозша ба давлат биспорен ва ин чиз аз вақтҳои пеш омадагӣ буд ҳамин хел меравад. Нафароне ки дар Федератсияи Россия шаҳри Москва қарор доранд ва агар аз дарди дандон азият мекашанд, пас ба рақамҳои рӯи экран муроҷиат намоед. Ба ҳама намуд дарди дандон муолиҷа месозанд. Аз номи юристиҷаи муроҷиат кунен, скидкатон мекунанд. Стоматологияи бародарони тоҷик дар шаҳри Москва. Ва оиди блогерҳо чӣ гуфтанем? Ҳар шахсияте ки дар шабакаҳои интернетӣ кору фаъолият мекунанд, аз ҷумла дар YouTube видео мекунанд, мепартоянд, даромади шахсии худшона доранд аз интернет, ӯ шахсиятҳо бояд низ ба давлат андоз биспоранд ва шахсиятҳое ки саркашӣ мекунанд аз супоридани андоз ба давлат гуфта мешавад ки ин ба зарари хитон аст. Барои чӣ? Агар шахсиятҳое ки YouTube канал доранд, дар почтаҳошон аллакай SMS омадагӣ ҳастай ва гуфта шидагӣ дар рӯи SMS ки агар то моҳи мая шумо ана ҳамин шахсияти хитона маълум накунен ва барои ҳуҷҷатгузориҳотона дар налоги ҳамун кишвари хитон тоурӣ накунен, аз компанияи Google худаш аз даромади шумо 24%ша мегиранд. Агар шумо дар ҷумҳурии Тоҷикистон қарор дошта бошен ва мехоҳем ки ҳуҷҷатгузориҳои хитона тоурӣ кунен оиди ситонидани маблағи андоз, дар ин ҳолат аз даромади шумо 6%ша мегиранд. Яъне ки шумо ба давлат 6% аз ҳамун даромади хитон пул меспорен ва дар ҳолате ки саркашӣ мекунену паноҳ мекунен ана ҳамун даниёи хитона бигем дар уҷа пешниҳод намекунен, дар ин ҳолат Тоҷикистон не, балки компанияи Google худаш 24% даромади шуморо мегирад ва ин зарар мешавад. Аз ида хубтараш ки ҳар як касе ки дар Тоҷикистон қарор дорад ва видеоҳо нашр мекунад дар YouTube, хубтар мешавад ки андоз биспора тоурӣ куна дар ҷумҳурии Тоҷикистон, чем ай ӯе ки компанияи Google 24% даромадша мегирад. Як мисоли дигар меорам оидами. Агар яке аз шумо дар як моҳ аз YouTube $200 даромад дошта бошен ва дар ҷумҳурии Тоҷикистон ҳуҷҷатгузорӣ карда бошену ба давлат отчёт супорен, яъне ки налоги давлата биспорен аз даромади YouTube-тон, дар як моҳ агар $200 даромад дошта бошен, тақрибан $10 мешавад барои ситонидани андоз. Ва агар ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамин маблаға пардохт накунен, компанияи анами Google худаш $48 шуморо минус мекуна. Ма танҳо аз $200 мисол овардам. Бо ҳастанд шахсиятҳое ки $500 ё ки $1000 аз YouTube даромад доранд, ӯ шахсиятҳоро зиёдтар сумшона компанияи Google мегирад. Ва ногуфта намонад ки ин чиз танҳо дар ҷумҳурии Тоҷикистон дидан намешавад, балки дар тамоми мамлакатҳои рӯи дунё ба чашм маълум аст. Давлатҳое ҳастанд ки пеш аз ҳамин тағйир ва иловаҳо ворид кардани
қонуни андози худмон ӯ шахсиятҳо барои кору фаъолият карданашон ё ки барои даромад аз интернет налог ба давлат месупориданд ва и Google худаш ҳамихе тасмим гирифт ки тамоми кишварҳои рӯи дунё аз иҷа пас андозситонӣ кунанд. Ва боз гуфта мешавад ки ин қарор аз Иёлоти Муттаҳидаи Амрико мебошад, ба хотире ки компанияи Google дар як шаҳри ҳамун Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ба қайд гирифта шудагӣ астад. Ба ҳамин хотир ҳамин хел пешниҳод аз ҷониби Амрико шудагиае ки ҳар касе ки кору фаъолият мекунад ва аудиторияи американец дошта боша, агар ғайри амрико набоша, вай бояд ба ҳамун давлат 30% налог бисупора ва шахсиятҳое ки хориҷӣ мебошанд берун аз Америка қарор доранд, ӯ шахсиятҳоро Google отчет метиҳад, яъне ки ба ҳамун давлатҳо отчет метиҳад Google ки ана ҳамин шаҳрванди ту ҳамин қадар маблағ аз мо гирифтагӣ ҳастай ва дар ин маврид баъдан ҳамун давлати қарордоштаи мову шумо ба ҳамун шаҳрванд андозбандӣ таъин мекунад. Аз ҳамин лиҳоз бародарони азиз гуфтанӣ ҳастам ки аз вақте ки ҷомеа пайдо шуд, аз вақте ки инсон пайдо шуд ё ки аз вақте ки кору фаъолият кардана инсон шурӯъ кард, аз ҳамун вақт то идофа то айни ҳола налог супоридан буд ва мемона. Ба ҳамин хотир ман гуфтаниям ки проблемаи зиёдӣ барои худтон нашава барои саркашӣ кардан аз андоз. Дар вақте ки шумо андоз дар ҷумҳурии Тоҷикистон аз даромади интернетитон намесупорен, дар ин ҳолат ана ҳамон пули шуморо 2-3 маротиба зиёдтарша компанияи Google худаш мегирад. Ба ҳамин хотир ба фоидаи худтон кор кунед ва дар ҷумҳурии Тоҷикистон қарор дошта бошед, агар дар ҳамиҷа ҳуҷҷатгузорӣ кунед. Ва ногуфта намона як бори дигар хотиррасон мекунем ки ин қарор танҳо аз ҷониби ҷумҳурии Тоҷикистон нест, балки аз ҷониби Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ба компанияи Google мебошад. Ба ҳамин хотир касе ки кору фаъолият мекунад дар интернет, рафта ҳуҷҷатгузориҳои худтона дуруст кунед ва худтона ба қайд бигзорен. Ҳар шахсияте ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон қарор дорад ба кумитаи андоз рафта муроҷиат мекунад. Бародарони азиз, видеоро ҷамъбаст мекунем. Агар ягон савол дошта бошед, дар комментария саволотонро бинависед. То барномаҳои нав.